Салом алейкум, бародарҷонум. Коме ҳастен? Салом алейк. Салом алейкум, ака коля. Салом бачаёчам. Ҳама каса созен хубен, саломатиё хуба? Салом. Эй гап неста. 60 кас дуромадем, 14 дона лайк. Ҳами 60 кас дуромадам, пешай дуромадан лайка бизанен. То дига бародаронам бубина. Барои чӣ WhatsApp кор накардиста? Чӣ гапа? Ай машалло. Салом сози хуби ака. Шукри Аллоҳ мешава раҳмат. Майда гаштем бачаёча. Рост мегӣ. Бача намедонен мардум WhatsApp кор намекунад. Зинда бошед ҳама каса. Ака Загран гум шуда дар бовар ки намедонам дар WhatsApp гуфтан будем WhatsApp кор накардиста. Гап нест 225 кас дуромадем. 100 та лайк зиёд шуд. Я 100 дига бало кинем. Я илоҷ кинем бизанем. Салом сози ака. Шери нарида ака. Худо гап надорум, зинда бошен. Шумо ҳам шери наден. Я дастгирӣ дига накардем, шерои Аллоҳ ами 100,000 шавем. Instagram кор намекунам. Бачаҳо ҳама каса Instagram, Facebook, WhatsApp кор намекунад. Аётон наброрем. Весь мир давози кор накардиста. Ана барои бародарое ки хафа мешаванд, ҳам бародаро да мехоҳам амира бифаҳмонам ки барои чӣ мо имода вообще ответ наметиҳем ё ки ҳозидани момент дига сайтода. Як бор мехоҳам ки хитом баъди чӣ мехитом бубинен бародарҷоно. Бубинен баъди чӣ мехитом ки чанд одама дар ҳамин имои ма. Ина бародарҷонои ма 230 нафарем. Бубинем бародаро кида ма ответием яке орайна. Коми хафа меша панош бахду. Ё ки мо кора бас мекунем. Ё ки мардум бисёрш хафа шуда занг мезананд, гапои лишни гап мезананд. Ака телефонота намебардори, ака ответ на. Кадом як кас да ма ответим? Як бор хитом бубинен ина. Кира ответ битем бачаёча? Кира? Я хеле занг мезанен бекор вақти мара мегирем бачаҳо. Гап назанем хафа мешӣ. Гап занем вақти мара бекор мегирем. Ина як қадар мардум мемона бачаҳо. Ина мардум тамошо кинен, шерои Аллоҳ 235 касем. Баъди читон бубинем ки чанд одама ҷавоб додан дар кора. Фақат итока дар вай дар имо боина WhatsApp бубинем. WhatsApp диден 67 ҳамин рӯз пеша кор карданаш омадаги, вале бо чанқа кор накард WhatsApp. Худо нигаҳбонам. Зинда бошен шерои Аллоҳ. боши саломат. Рост мегӯ. Конечно мо рост мегӯем брат. Мардуми мо да ҳамин дурӯғ гӯӣ хуб буда. Ҳамин қаша фаҳмидем. Роста бовар намекунам мардуми мо. 191 нафар шудем. Бача куҷо биромадистен? Лайка бизанен, набуроен чахчах кунен. Ака номерота чӣ хеёбем? Номеро фақат WhatsApp ҳай. WhatsApp бози кор накардиста. Instagram коля таҷик менависа. Instagram ҳам моли кор накардиста. Instagram да ответ метиҳем иншаллоҳ ҳуй шава. Салом ака, мо шерои нари Исфара. Зинда бошен шерои нари Исфара. ҳамин саҳарда як кас документ карде содам. Эҳтиёт кунен пешаи документ кардан. қатӣ чахчах кунен, сиёмкаш кунен. Бигенша ки сиёмкат мекунем рӯзӣ нести мақсад. Ака дер карди уже снад омада хабар дом. Хайма барои подписчикои худам мегӯм браҷон. Бисёр одамое ки намедонанд ки натури дар ҳақиқат WhatsApp кор накардиста.
шерои алло 1,000,000 1,000 2,000 одам медир омадем ки ҷо шида мардум як лайк азер кинед то дига бародаронам бидроя дата чикор кадести ватсап датеҷе кор кадес ватсап шуба дуруға мегӯи охи ай бароси худо қаки дери бачит вози теҷи занг мезадам салом акада худат кор дорам срочно чо номеро дар кора шери алло номероя наметем ай сабаби успед намекунем гап заданда хати худат гап мезанем 50 казига занг мезана ози мақсад фақат инстаграм да коля таҷик менависен иншалло отвеча мегирем видео ҷими кун мепартам гуфтин а бача видео ҷимия партфтем кун анау дусе арус қапида будам арусада ватсап қабиди салом алейкум шери нари ҳисор аз номи бачаҳои файзобод зинда бошан бачаҳои файзобод гапто надорум шери алло ай ҳама эҳтиромона хоҳиш канали ҳами хоҳаракам дастгирӣ кунен тортои бениҳоят ҳамхе торт мепаза ҳишид мера бовар куненда озин ама силкаи каналша мегум тона бачаҳако ана кадоми дераждени туй чӣ маърака ягон маърака дора торт пор даркор шуд метавонед спокойно заказ кунен зарани дар ҳақиқат бамазагии торта кадоми 10,000 рӯзи ма буд ҳамо одамо фаҳмидан бамазагии торта рости гап худам нахӯрдам барои чӣ ки нарасид гап байни худам гап задам дар инстаграм тамом аввалу охир гап занид буд қати аруси дар инстаграм тамом айрӯи тишда заблокир кардам арусит кади гап занид салом барои бародарое ки нав дур омадан зинда бошем бародарҷону аллоҳ нигаҳбон коми гуфте сабуд ки видеои ҷимия наброварди ина доказательств скази видеои ҷими чиқа набровардем дурен ту намедуред тамошо намекуним брат ба мегӯй наброварди дурен тамошо кунен видеои ҷимия кадоми ҳамин видеоро дида буд ҳамин бачаҳака видеоша партфта будем да як рӯз дастгирии шумо буд бародаро 17,000 просмотр гирифт да як рӯзда ёфтам ҳамин кӯдака шав партфтем саҳар ёфтанша бачара зинда бошем барои дастгириётон ҳамихе дастгирӣ кунем ки то дигар бародаронам пайдо шаванд то дигар бародаронам ёвем мақсад видеоро бидурен тамошо кунем шерои аллоҳ ака дар комтеритурия владимир да акаҷон илтимос ҷаво номерота брате бародарҷон як худат тоқа мебиди ҳозир медодум шери алло номероро як худат тоқа нести шери алло мара правильно фаҳм бениҳоят бисёр одам занг мезанад бениҳоят ман нафаҳмидам ман песа ҳами кора сар кардам ман бовар надоштам ки ҳами қадар тоҷики моро фрем мекунад валлоҳ қасам и хуб и тоҷикои моро фрем мекардианда як камтар ҳушёр шавем и гапи ма дахл дорад дар ҳамин бачаҳакои дирини стройка кор мекардагиё камтар ҳушёр шавем бародарҷоно камтар ҳушёр мардум токае моро фрем мекунанд як бор фикр кунед худтон як хеле намедонем чанд сум пулай кидатон кардаги ака биё мара кидат кардам ака биё охи мо наметонем ҳама ҷо ҳам хайпеч хидмотхезем равем салому алайкум акаи коля боши сарбаланд боши гап нестай бародар зинда боши гап нест брат зинда бош илтимос номероро теака ахирш боя панҷум телефон аделна номер мегирам аллоҳ барори корта бута номероро ҳозирашда кишта мондагем братҷоно ай сабаби бениҳоят занги телефонӣ бисёра мо ё хай биен ама дар хона бишинем телефон карди хачимо гап зада торпаз апашкада подписат кардем ҳаста мо тоҷикои
Faqat ҳамин айдами падарка бигардем. Номер не отвечает. Подписаться каду мега падарка ҳаста ё нест. Иншалло мешавад, чуба намешавад. Акай кулла нағзи худованд нигоҳбонат бошад. Алҳамдулиллоҳ моҷирон чуба кор намекунад ватсап кулла ошно худат чукураи кулла умр ғафранг суруш кардӣ. шери алло сабр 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 зинда бошӣ. Умр нест брат, дар кор нест. Ҳамин байни мо тоҷикода ҳамин кору дар кор нест. Якдигарро абзуват кардан, якдигарро пас задан, якдигарро ахмақ кардан дар кор нест. Шерона салом, номерои телефони 4 охираш. Бале 4 охири. Чиба кор намекунад ватсап. тоҷику фақат наха тайёрам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Падарка ҳамун коробкаи торт. Ами айдами падарка гаштан дар кор нест. худаш меояд иншаллоҳ. Як кас савол дода яката чукураи бародарҷон, ман обичный як простой одам, ягон кора нестам. Ина мехоҳам ки тоҷики мо дар зиндагӣ азоб накаша, кидат нахӯра. Имина дар бачаҳое ки дар дари стройкаанд бениҳоят кори мушкила. як чи дигарро ногуфта намонад. шерои нар ҳамон куҷое ки 2-3 ҳазор меган, мақсад нархҳои қиматон меган, вора шумо ҳо мегӯед мерен як рӯз 2 рӯз кор мекунен, ҳамин 5 рӯз кор карден, 10 рӯз кор карден, сумтона надод бас кунен. чӣ шуморо маҷбур мекунад ки ҳаморо бовар мекунен, далши кор мекунен? як бор фикр кунен. 1000 бор ҳамиқа 100 бори меҷаке мегем накунен мардум кор. апора мехонин раҳмат. зинда бошӣ шена мепро. салому алейкум. дудар апаш лайкора қабул кунед. зинда бошӣ апаҷон. зинда бошӣ. бача бой чӣ шуд? бой айсинат пурсем фақат. ака аввали номерота мегуфтӣ? аввали номером 929 брат. ина дилиту намонад. саломи бачаҳои норак. лайка биги акай коля. зинда бошем бачаҳои норак. аллоҳ барори корта бута. зинда бошӣ брат. тудам ба ман зардин чӣ гуфтани ба муҳаммад иқболи садриддин чӣ гуфтани? кия ин муҳаммад иқболи садриддин? чӣ гума? коля як ҷо омадай пула гирифтан натонистай. коля як ҷо омадай пула гирифтан натонистай. куҷо боша вай? ҳичам нагирифта бошем, нисфша гирифтагем ҳамун як ҷо. и якумаш. дуюмаш бародар, ман ягон азроил нестам охи ки ман куҷое ки равам бояд пули тура бурорам тия. я фикр кунед шумо пеша як кора кардан, пеша як чия гап задан. дар таво бесаводе я хеле тоба кардам худое. бимбирен ба амрӯзи я хеле. нахоҳ я падаланат калазар моро фреб кунад. ё я дига миллат. ман просто пурсидам ки да таҷике кор мекунад оз ё не. не якай зафар. не кор намекунад дар таҷике. дар таҷике кор намекунад. дар америкада кор накард. сайфини дар инҷо. коляҷон ошно бугӯ чиба кор намекунад. времени ҳозир иншалло кор мекунад. якш гуфтае ки блогеро чикор мекунад ва бача ютуб кор кунад главни барои блогеро. бача бу қадар муҳимам нест. шерои нар гапто надорум. ҳамин фикр мекунам гапҳои сахт намезанам, гапҳои қабе намезанам. я хеле абнаглети бад мекунем. бо гапи ма дахл дора фақат барои мардуме ки дар дари стройка кор мекунанд. камтарак ҳушёр шавен. дар любой ҷо хоҳ накунен. ҳамин одамизод ай ҷои хоҳш, ай чиркиниш, ай либосҳои безебаш уже статуси хича мегира. либоси чиркинай майли хай либоси корӣ, либосе ки дар магазин мери ё ки як хонада мепӯшӣ, ҳамуро бояд тоза бошад. айма фақат хоҳиш эҳтиромона ақаллан либоси танат тоза боша. бародарҷоно,
бениҳоят бисёр моро кидат мекунанд айрӯи хидмон ягон кас дига не моро барои чӣ кидат мекунанд дар ҳамҷо хо мерен дар ҳамҷо мехӯрен дар ҳам болои пилта яхел анаме қадар руғана тоба кардам худо стройко мерем анаме қадар мардум изо бикашен аму я та тоза кунен я соат кор дертар равен ҳам серано корда кидат мекунанд тоза бигарден тоза бихӯрен аму я прораб медуроям мебина ҳам ҷои кори шумо як кас медуроям мебина бениҳоят моро механданд рост гуфтӣ яка номеро дар кора яка номерои инстаграм да коля таҷик менависен мебурад иншалло рост меги лайка буҷиқин лайка меҷиқа бародарои ма кадоме ки муъмину мусулмонай бародар май да бармай иншалло лайк хоҳӣ нахоҳӣ меҷиқа ура барои чӣ ки ӯ бародар май ҳамин масъалаи стройка илтимос бачаҳои очам ҳамата валло било таоло ранги додарам ранги акам ҳурмат мекунам ҳушёр шавен ай бай ба худо қасам моро механдан айрӯи ҳамин бачаҳои дарини стройка да кор мекардаги бисёр ҷоҳо мерем ифлосия бениҳоят ба худо бениҳоят ифлосия мардак мо бори мусулмон бори тоза зиндагӣ мекардаги одам нест ҳамин хонаҳотондам ҳамин хеле дар ҳамин тоҷикистоно ман фикр мекунам дар ҳамин тоҷикистон нест хонаи чиркин ёки плиташа нама қадар руған болош ёки ҳам мехӯрдагиша дар ҳам дри комната мепартоя нестай ба фикри шахси ман салом колябой кай мероӣ салом колябой кай мероӣ ахириш Сунат Шариф худш диромад дар эфири ман дидем бародаро бояд ту гап занӣ мара мардум безор карда бой кай мероен бой кай меша любой одам мебина бой кай меша Сунат ё конкретно гонорарта гап зан ман остак да гӯшум ёки публично гап зан ёки адбойти ҳанами се гапу меяташ ман гуфтум туда ман бесум катиту намебурам нистоитай бесум буромадамра барои чӣ ки ман бениҳоят корум мебура як дуюмус я расходи зиёдтияй барои ман лично барои ман худам ҳаром медонам ки хезм просто так равам бои шумо дар Дубай мешавад бой дар Москва Сунат мардум ҳама мега ака бой дар Москва ки ана ту меги дар Питер чӣ хел нестоитай бачаи чука дисти не ӯ маънае ки ту неправильно нафаҳм братан ба ӯ маънае ки нестоитай мақсад расход кардан ман корома ҳамаша мепартом рӯи братҷон дар эфир тамошо дорӣ Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Дар эфир тамошо дорӣ братҷон мара? Не, дар эфир намедонам ба чӣ хел. Агар не Аллоҳ нигаҳбону дар YouTube эфир даем шери Аллоҳ 300-400 одам зда дора бахшиши зиёд. Гап не соз медорам. Майли. Сунат бародарҷон бо мегум таки усалка дести ба худо хита се намонди да худо. Бача ай хита се намонди да худот мега. Ту мара як гап гуфтаси меги ту хасби ки 20 миллион хасбик 20 миллион ма 20 миллион нагуфтам ма 5 миллион гуфтам. Якумш дуюмш ма хасбик чӣ ками дорум? Ту гуфти ман бе тайёрӣ мебурам як рӯз бой биё тамом. Охи ман миллион та дига кор дорум памимаи кори дига. Ту бекори братан хаха хихи кадан мегарди рӯзи дар биё ина бесум ба номи худо қасам ина ба хотири ина мухлисо бесум то што озити мара ози гуфтаси ки ту хита сена мабни чӣ ма ай оғаллаги несту ман братан ки ма просто так бурам бой бурам ина бесум мебурам 5 моҳ ту нами кори ма кардестам ту мекунӣ ҳами кора братан да ҳаму Питер устоби мара мардуми Питер ақалан просто занг зана гӯя брат гапат надорум я одами дига ҳамҷа да ҳаста ҳами кора пеш бурдиста лайк азер кунен ака гӯен
подписчикотон лайк ҳазер кинен ака гап нестай лайк ҳазер мекунан абдурозиқ 401 нафар зинда бошед машаллоҳ шерои аллоҳ дӯстон медорам ай ранги фарзанди падарам ҳамата дӯсту ҳурмат амин ягон шербача спонсорӣ кунад охи ту гуфтӣ сифра гаузанку менеджерда баъд як саволи дига сунад бародар бо мегум ки бародар барои ман любой ҳамин бародари мусулмон агар дар ҳаққи ман хиёнатам карда бошам ман ӯро бародар медонам ҳурматш мекунам тура чӣ гуфтаним брат сунад внимательно гӯш ки гапома ҳамон вақте ки пресс-конференсия буд чиба брида монден шеруна ин ҳамҷа 400 одам гӯш каиста ҳамон ҷое ки савол метии ки ма мб савол мета мега ака чандум раунда амира мезанӣ ман мегардам мегум худованд худ аввалаш аллоҳ ай мегум лекин пастаратса мекунам дуюм раунда иншаллоҳ бизанамш уҷа ҳами гапҳои ки ман мондагим ман гуфтагим нестай ҳамин гапо барои чӣ сунад просто хча нишон мета лайк ҳазер кунан ака одам лайк ҳазер кунен шерои нар лайк ҳазер кунен мардак безор шуда бечора навистана ки ака гу лайк ҳазер кунан а бача нахо шумо ба хотири ман лайк чия ки намоне мардум ин видеои ман бояд ай 200-300 ҳазор зиёд просмотр гирам 420 касам 400 лайк бояд якум лайка бизанем баъд тамошо кунем сурат сунад риха бародарҷоно ай ҳамат хоҳиш мекунам нагӯен лишни гап назанен чӣ дар кора як хай бас кунен ҳами бойтона ай ҳамат подписчикои ман кадомед ки маро ҳурмат мекунен ҳами сунат ҳақорат накунен сунат барои ман як бандаи худо ай ранги ман худам лишна чӣ ягон гап нашидаед омад мошинма шикаст рафту мошинша ҷазоша додум тамом вай хиёл кард ман шонум хаб кардам истам охи худша шон додеста хайм чизе ки мекунам монен нарасен ҳақорат ҳами коми маро ҳурмат мекунай ба хотири аллоҳ на ҳақорат дар кор неста не толка суната ягон каса дар кор нест бачаҳои оча ҳами урусо як феъли хуб доранд любояш дастгирӣ мекунанд блогерошона барои ҳами 4-5 миллион барои ҳами пулдоранд ҳами россия пулдор худаш барои чи ки бахил нестанд ранги тоҷикои худмон 50% зиёдаш бахилай ба номи худо қасам тоҷикои худмон урус тамошо мекунад ҳамун контента маъқул нашуд ҳамун видео мега удача мега мне не понравился твой видео ну ладно тебе всех благ удача бигардим тоҷика тамошо мекунад 100% маъқул мешаша не ки хоҳӣ нахоҳӣ як гапи безе менависа сунат гуза бародар чӣ дар корай гого чӣ дар корай брат нагӯен ҳами хеле гапу нагӯен ҳақорат дашном як каса пас задан лишни гап дар кор нестай брату ака номеро тамом инстаграм да шерои нар любоид коля таҷик спартификаи сафед тоқӣ дорум да сарам ай 4500 зиёд подписчиком ҳаваи сайти хидмат ҳард нарен зинда бошӣ бародар дастгирӣ кунен любой блогери худмонро дастгирӣ кунен ҳичи не ту дахубиш нарасад як кас дигаш ин марди мо чира изда дора кай ки ҳамун дахубӣ кардӣ ба ҳамун тура дастгирӣ мекарда бача тоба кардам худо ҳами ту дахубӣ ман нарасид як кас дига мераса кусерано пули тура гирифта натонем пули яти дигаша мегирем кусерано чӣ ба ҷои хубиша шумо чӣ намекунем ба ҳисоб намегирем ака инста кор накаиста хай ҳози кор накаиста тоба кардам худо дар ҳамин шаби ман шеравна наменам кисум шумо бигирем ҳози хона омадам 3 шербача дорум ина ӯшин кардан ҳози мебиям барои чӣ дига эфир сар надодестем шербачо
روز نمیتن اگر افیر کنن اکا подписчикот зура лайка лайка зер кинен шеруи алло коми ҳамин подписчикои ма аз души ёки гапом нотуғри боша хай биген нотуғри комментариёда бинависен ки бародар немҷана хеле ошибка кардӣ ана бо мегум тона ки кадоми чихали видеоеш дад мекунам ин мора бинависен иншалло пранк хоҳем пранк мекунем ягон ҷои ма ба фикри шахсӣ худам кор мекунам бачако барои оли яхелид менависен пранк бола пранк накун намезиба ол ма пацаниё шума ягон дед нестам ки шумо яхелид тия марда калон нахо пранк кунӣ ма чихали марда калон сунад ай иққа гапи ҳамин эфира акара дар канал поделиться кун сунад любой гап ҳама гиравай братишка ай дар кош овози медура поделиться мекуна ӯ ягон мушкил нест лекин читон мегум шеруи алло ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш дастгирӣ кунен любой блогера не только мая любой блогера вай худ бадбахт вай кияй чияй ҳамин блогера дастгириш кунен иншалло я рӯз не я рӯз фоидаша як тоҷики хидмота мераса баъд барои мардаме ки конкурс бозӣ мекуна внимательно гӯш кунен внимательно ҳозир як 500 кас шавем лайк азер кунен ки як 500 кас шавем шерона шона нарасака кула шуба шона ягон хешотоно хали гудак дидагена ягон ҷо ки ягон вақт либос намепӯша зимистону тобистон бачаи маам хале ина шер бачаи ма на зимистон на тобистон либос мепӯша скажи скажи чанд сола бо так дела всё отойди тихо руслан всё успокойся салом салом лайк азер кине шеруи наре 500 кашидем қариб не надо так не делай иди что ай бачай кинҷа опа куласозӣ шукри алло ҳама каса зинда бошен лайкотон азер кинем бачако ана чӣ гуфтанем ба хотири на бачачаи ман лайк азер кинем ина шер бачаи ман бобоҷон самадов поделиться ки бобоҷон я 500 кас шава ман як ду хабар дорум амра гум Мама ТВ спонсор мешнем Мама ТВ спонсор мешда Мама ТВ номерора чанд бор навистум зангам назад нанавис ягон чи нагуфт барои бародарое ки конкурс мекунен бозӣ мекунен мара занг зада жалб накунен ма ай аллоҳ метарсам а ягон намуди конкурс мекардаги одам ина бо мегум открита а ягон зоти ки конкурс мекунен ай ваё темболе наметарсам леки хитон мерен бозӣ мекунен баъд занг мезанен мегем мо бой додем ана ихе ухе шумора ма 1000 бор гуфтам накунен бозӣ ина чӣ хефи санадинаи оладода ма катиш связ мекунем всё отойди отсюда всё иди иди ҳамин рӯз дар дубровка будем як апашка хидмат хока гира зар гарда як 54 сола апашка мега хона харидем духтарчами хали халиштага мега яхе шиштагем узинка истем ба худо қасам ба ҳами заниш ба ҳами калонсолиш як талерка мевагӣ овард пеши момон худоҷон апаҷон чӣ муроде дорӣ ба орзуот бирасӣ опа папа как нужно снимать эфир
یا بگو صداش. سلام برای بچه‌های نو در اومدگی. شروع الله همتون نگهبان باشه. دستگیریتون در گپ ندارم. رنگی پیش شد اینا 470 کس. یا دستگیری دیگه کنین 1000 کس بدرویا. انا چطور میگم؟ یکیمش بازی نکنین. دیگه‌مش بازی میکنین. یکون کس در بازی نبود که بره همه بریده. اون مرده 10 واینای فایده نبینه و بازی نمیکنه با همه دیگه بازی نشین یکمش. دیگه‌مش بازی میکنین. چی در کلای بعدی بازی ماده میبروین. پیشای بازی ماده برو. مثلا بگم که نکن. محمد تیوی سپانسر مجدای. ای کلا میترسین. ای الله میترسون. آمین. تو را بخون کامنت چه سپانسر. تمام کم سپانسر مثلا پارت اینال نمره کارت هم پارت یا که بیور آدرس همه تمپل بیورا تمام پگاش نمیرم بوی. یگون جای چیزیش نداره جای ترس و بهمش نداره. من نه یگون کونرم نه یگون حبیبم. خیلی ند مگریگر من نمی‌وام موندم اکنون. سلام مگریگر. اکا گلای کزیر کنم. یه شروعی نه. اوزین همجا 470 480 نفر بودیم. لایک های زیر کنین تو دیگه برادران بود رویا. و بود سلنا جی. بازم من فقط برای استرویکا دیگه گپ میزنم. دیلم در این بچه های استرویکا میسوزه. دیگه یگان زوت دلم میسوزه. میره 100,000 دا بلد میخره با میگه که اکا من نبریدم. خوب شدی. اینا لیش نه با ادکریتا میگم که کم اینا خالی میشه خوب میشه. میخریم بلد. اولش که نخرین دیمش که میخرین مرا زنگ نزنین. بیزار امی یه روزی نیست که 10 کس همی کن زنگ نزنه. اکا نه او خالی کرد. اکا نو خالی نکنین بازی. کمی خالی کرد گفتن ازش امضا کرد. مونن ما کاری خودمون نکنیم. مونن مردم آوردن بکنیم. وقتی مرا میگیرین به فایده. او بود باشه شیری نره توجی. کلا میدانم میزنیشم. باوری دارم. رو افتادن نیست. 100%. علی ملیک زنده باشه علی ملیک. بعد تو ما افیر میکنم. همه تعریفی من گاب نیست تایخ ما خدمه درون بعدی ما افیر کنی بس همجا 1000 کسا هم گیر همه را بور پادلی چکه همه افیر ما را کو هم مردم گفته ساکی کو هم سنده بور افیر تیرا پادلی چا میکنم ما گفتم چوبا نمیکنم ما سپانسر چانسم محمد جان شما فهمی با فکر ما کس میکنی 5 میلیون ای برا 5 میلیون یا کی برادر لایک زدیم برادر زنده باشه کدومی که لایک زد زنده باشه شروع الله نگهبانتون یا خیلی ما برای لایک موندن میگم که چی پدر کم میکنی تو بگن آخرم لایک زیر کردیم گاب نیست زنده باشه شروع Я выключу на это. Все, иди давай туда, иди. В той комнате. Все, оставайся тут так. Ай, бля. Салом. Ина, холи ма, барои нама эфир намекунум бачо. Ай, кор мебиём бифара шидаги. Кола разбора рав ҳал кишери алло
ҳама корда коля намерава. Коля чиста барои мардума кидат мекунанд ку. Мардуме ки меҳнат мекунад бечора, заҳмат мекашад, мерад кор мекунад, пулшона наметаванд. Ана мода дили ман месӯзад. любой кор меда мара занг мезананд. Эя бача гум шуда, эя бачаи хали шуда, эя бача дар ҷувор ғалтида. Мардум як камтарак фикр кунед. мо ягон тобака навхидод пеша як гапа задан, пеша як хелиш файрод мекунанд тобака навхидо. Мега намедонем чанд сум буд, ба фикрам 150 сум буд. Ӯ мега ки не 70 сумай кор додагӣ. Ина мезана мебурора вай дафтарша мега ина 70 сумай. ин марди мо мегарда мега ки не ҷа 150 сум буд. ина уҷа ухали кардам, ина ухе мардам бинависен. Бинависен, штоби кидат нахӯрен. 10 рӯз кор карден, бас кунен. Просто бас кунен кора. Имҷа 500 кас қариб гӯш кардиста гама. Муҳаммад 6 миллион ма розиам коля. Тамом сериалу 6 миллион саҳар рӯи ки намебурам мерам саҳар. Ҳама корма саҳар мепарто мерам. Пите. Ами 6 миллион да те розӣ боши шер ина ман мерам. Салом ин бачаҳои лангари поён. Зинда бошам бачаҳои лангари поён. Зал намерин. Бай. Муҳаммад ТВ нест. Коми боша вай. ба наздикӣ тирам дафт мекунанд айна Россия. Хай дафт кардан ҳеҷ гап нестай. Ман ягон гарзиқ намешам. Ҳами хонамон дафт кунанд. Ягон гарзиқ намешам шигри алло. Ту чӣ зиқши дасти айтани ман? 651 лайк. 718 та лайк шуд. Я дастгирӣ дига кунен 1000 лайк зиёд мешавад. Я дастгирӣ шерой на. Я дастгирӣ дига 1000 лайк. Нахутак теҷе. Заблокиретед мекунем нахутак. Сината зади 6 миллион ма мемонам. Маю Муҳаммад ТВ. Галочка дорам. Хали гап нестай. Алоқа да бро WhatsApp да номерои WhatsApp додагим агар худет бошӣ. Дар таги любой комментария навишта буди ки номерота те номероян дода будам рад. Те номерои мара дошти биамура. Тамом нахутака гирифтем айҷаку. Неста ягон навигарӣ. Навигарӣ бисёр ман шуморо гуфтам агар видеои ширин дошта бошен дастгирӣ кунем, подписатся кунем ки то 100,000 шавем видеои ширин ширина бурорем. Нашава дига ҳам пранк мранк навхали чизо буровардан мегирем. Салом алайкум акая. ҷо кор кардем ина қариб 4 моҳ мешава. Наметавам мегирезам мегардасум. 200,000. Ана бестана ки хеле кора ки 200,000. Худат тоқа агар када бошӣ. Барои чӣ 200,000 шудагӣ? Барои чӣ 20,000 да на стоп накардӣ, 40,000 да стоп накардӣ, 200,000 шуд. Ина бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Ба ҳамин наздикиҳо кори кара буд кардем. 460,000. 460,000. Корша буд кардем. Гуфтум ака барои чӣ қа бисёра? Гуфт ки мо худмонам бисёрӣ будем, леки хай хато кардам. Не ки ваё бисёрӣ будагиам. Бояд иқа пул ҷамъ нашавад. Ҷамъ накунен пула дар дасти работа дар тело. Ман Муҳаммад ТВ ҳами хеле надорам. А бача Муҳаммад номерои мара любой кас дорад. Нахо ки акам ту надошта бошӣ. Озинаи шогирди мега медурая дар таи комментария худат номера менависа. Ё ки ина сунат дошт таи номерои тира ба фикрам.
کلم میدونم میزنیش باوری دارم 100% افتاده نیستیم برادر ایراد الله تو که میدونه کلا برات ای که جوی ای حسار برات جون زنده باشین این اینا بخی دستگیری کنین میشوه که برادر 757 تا لایک این قریب 1000 دونه لایک اینا 450 دام نمرو تا بگو اکا کلا اکا وای با فکر محمد تبی نیست تمام کسی باشه نباشه دیگه نمیخونه میشه و ازیق نشه که نمرو تا روان کن الو برادر جونو اینستاگرام دا коля таҷик номерои ма кадоме ки строй када кор кадаги адресоша медона кадом солаи фарқ надорад 2007 8 9 10 11 12 то 2021 тамом мо эфир буром видеои охирони ҳамин туда медуром мепартам гап нест салом алайкум марам ай ҳисор боши бародар ба пеш зинда бошен ай куҷои тоҷикистон ҳастен зинда бошен ай ҳисори шодмон бошен зинда бошен ай канасчот паспорт ки дад кардан ёрдам карда метавон ҷоша медонӣ бародар пули калонот ки дад кардан алоқада биро ҷоша бидонӣ ҷоша надонӣ не бародар мо намегардем кофта да як рӯз ба худо қасам ина хитон диден ватсапа имора чанд одам абрашатса мекунанд наметавонем кори ҳамара сира забут карда бародарое ки кор надорен ягон мақсад ҳамон ки дад чидагӣ нестен нанависен лишни гап вақти мара нагирем бедарака занг назанем шеруи алло инстаграм кор накаиста кор кадиста хай кор мекадагист охи гап неста лайк ҳазер ки бачауча то ҳамин 100,000 шавем гуфтем нашуд ахирш ҳамин сайт ҳаме фурӯша мера ҳамин корора бас мекунем чи ягон хе дастгирӣ нест реаксия нест 500 нафарем мегум ки бародаро я дастгирӣ кунен ҳамин то ки 100,000 подписчикам видеои мощни дорем видеои бениҳоят хуб дорем чота дастгирии сист бачаҳо кун дастгирӣ бениҳоят сист кадоми моли беҳтарин гирам мирзовардиён даст тафкаш то ватану 57,000 тамом гап неста зинда бошен шеро набуроен просто подписатсара фаромӯш накунен 700,000 ака сумомет ёрдам ка ҳозир ма чӣ хетара ҳо гум ки надонум да куҷоя кияй чияй худат надонӣ мумкин бародарҷоно вақте ки занг мезанен як каса муроҷиат мекунен то ка мара ҳастам бо пирам бародарое ки ҳамин кори мора мекунанд публично не мақсад ҳамура муроҷиат кардан бояд бидони чанд сум пулай бояд дони да куҷоя ҷой ва кадомит ки худтон медонен мисол метонен худтон бирен бигирен бая бовар накунен просто иншаалло пулша мегирен ҳамин рафти қабидиша бовар накунен просто бовар накунен лайк ҳазер кунен шеруи нар ҳам 200 лайк чия ки 330 чанд одамем 200 лайк ҳазер кунен то дига бародаронам эфира бибинанд подписчико ҳамашон видеои нав неста гуфтест ҳамеша лайк ҳазер кунен подписатсия кунен мепартем видеои чотки зур бародарҷоно на абдурозиқам дастгирӣ кунен канали додаракаям ҷовид онлайнам додаракай ишам дастгирӣ кунен ҳам духтаракама силкаша мондагиам зара кухни урам дастгирӣ кунен хоҳаракай
15 сола духтар торт мепазад. Сузи аказа. Шукри Аллоҳ зинда бошед. Дастгиритона бародарҷоно фаромӯш накунед, лайкотона видеои сочини бихоҳед. Агар 100 000 подписчик шавем, иншааллоҳ видеои нағз, видеои хуб мекунем. Хатя видеои хуб бисёр дорем. Нами коми нами рӯз ақаллан дастгирӣ кунед. Ҳами як 95 000 шавем. Ай шумо зависит мекунад шерунар. Я поделиться кунед. Ами ин ҳозир 300 кас дар эфирем. Ами 300 кас просто я видеои мара гирем поделиться кунед тамом. Иншааллоҳ боварӣ комил дорам ки подписаться ҳам мекунам бародарҷонам. О господи. Салом аз номи бачаҳои Нилу аз Питер. Занда бошем бародарои Нилу Сити дар Питер. Бардар кадоме гапи важне дорад супер чат кати нависен тез мехонад. Бале, кадоме гапи важне дорад супер чат кати. Правильно. Кадоме супер чат кати нависад тез мехонем гапи важниша. Барои чӣ ки ҷа 300 одам успе намекунем сообщение ҳамара сразу хонда. Салом салом. Бародаро кадоме гапи. Салом Ширина. Ва алейкум салом. Ина 900 та шуд. Нахоҳ аз 100 дига лайк нагирем. 100 дига монен 1000 та лайк ҷош дайна. Бародар кадоме чихела нависем. Суперчат кати просто нами суперчат кати менависем сразу ҳамон мебиним мақсад. WhatsApp барои чӣ кор намекунад? WhatsApp озираш да кор накардиста времени. Акая тоҷик Догистониро рӯӣ кард. Догистониё омадан бачаи тоҷикро задан, сумшона гирифтам. Марги охе тоҷик. Ки ҳам дига миллатҳоро рӯӣ мекунад. Барои чӣ задам? Просто так намезананд ку брат. Ответте суперчат катин. Салом алейкум. Салом бар ҳар кулли бародарои мусулмони мо. WhatsApp, Facebook, Instagram дар ҷаҳон кор намекунад. Ҳозир времени иншааллоҳ бо кор мекунад. Ака як тоҷик даст гӯш хондум браҷон. Салом алейкум ба ҳар як бародар. Ака коля бой чӣ шуд бро? Сната футбол кунем. Иншааллоҳ брат. Бача бо омад пешид комро. Бачат бо омад пешид комро. О брат, куҷои равам ҷайбе. Ака коля бой чӣ шуд? Иншааллоҳ мешава бой. Ака коля бой чӣ шуд? Мешава иншааллоҳ, сабр кунем. Ҳамид ришат кунем иншааллоҳ мешава бой. Я дастгирӣ дига кунем, нахо 100 та лайк чия ки ҳами 100 та лайк намонем. Ҳами 1000 та лайк шава шерона. Лайк 1000 кунем. Конечно, лайк 1000 кунем шерона. барои праваи русӣ чанд рубл расход мешавад? Барои праваи русӣ бихонем иншааллоҳ кам расход мешавад. Бихоне агар. Ман бовар дорам мезани сната дабой. Аллоҳ тока медонад бачаҳо. Группа бисёр. Ака ин ягон гуноҳ надорад. Ба худой зачем биёш? Инстаграм дар навис шери Аллоҳ. Ина ба хотири намита комментария дар нома навис. Номерота ман худам занг мезанам. Комментарияда просто номерота навис. Я дастгирӣ дига бачаҳо. Ина 1000 та шуд, қариб 920 та лайк. Я дастгирӣ дига. Гап то надорум. Я дастгирӣ дига кунем ки ҳами
1000 تا лайк шавад, дигар бародаронам будурая бубинан мақсад. Синат ки? Синат Шарипов блогера. Пранки. Баъд илтимос ҳамин нависем пранк ҳамо жостки кардем ё Синат. Ҳамин таги именно таги ҳамин видео дар нависем. Ай ҳамат хоҳиш мекунам. Ин ҳамин қариб 300 касем нависем ки пранки ман жостки шуда буд ё ки пранки Синат. 70 дигар лайк. Эй гапто надорум. Айн просто суханла намешканем гапто надорум. Ака худат зури бадиш кардем. Ин ҳамин коми бинависем шерои нарозӣ. Мардак бори яки зур шуда буд. Просто ҳамҷа мо байни моям баҳс рафтеста ки вай мега ту ҳичи ҳам накардӣ, мега хелхе. Аказа. Ҳо бародарҷон урусай оилам. WhatsApp чӣ ба кор накаста брат. Ободбошашудена пранк тинҷ буд аз шумо. Гап надорум. Бо ки ҳамин саволи маро ки бо ҷавоб метавонад? Бародарҷон ҳама каса биё ҳамин акара як дастгирӣ кунем 100,000. Конечно, шеринар. Уличный парень. Зинда боши. Уличный пранк. Зинда боши, гапи хуб задӣ бародарро. Ҷоно ҳама каса биёен ҳамин акара як дастгирӣ кунем 100,000 шава. И ака дар хизмати ҳамаи мо шумо. Эй бародарҷоно, на самом деле и кор бениҳоят кори вазбинае, бениҳоят кори мушкилае, бениҳоят хароб шудага аст. Ай сабаби ин ҳамин кор нервиҳо вапше намонда. Яке айзора намирдем ки 100,000 кунед. 100,000 чия? Ҳам бача миллион подписчик доранд. Одамои видеошон вапше маъне надоранд. Барои чӣ ки урусот якдигарашонро дастгирӣ мекунанд бефоида. Аммо тоҷико то як фоида нараса мо намекунем дастгирӣ. Як дастгирӣ дига кунем ҳамин лайка 1000 дахезонем. Ай Синат зури бад буд пранкаш. Зинда боша агане. ҳози як касе хали навист. Хай дар ҳамин комментария ҳамин видео ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш нависем ки видеои ки зур буд. То есть пранк. Видеои Синат зур буд, бале. Качествои видеош зур ай. Ҳатто што ман намегум качествои видеои ки зур буд. Ман мегум ки пранки ки зур буд. 941 шуд. 959 шуд. ҳамин 1000 шава ман дига намегум ба. Салом. Жостки бад. Ай шумо жостки бад буд. Ай Комрон айта зур буд пранк. Гапто надорум. Ин ҳамин дар ҳамин таги ҳамин видео комментариҳо дар нависе ки ман мардака доказат кунам ки дар ҳақиқат видеои ман зур буд. Ман худам фикр кардастам ки хая лабавояш шикаст. Мо 4 баллон. Як сатилови хунук. Гимша. Пата гумша. Ман куҷо гумшавам? Дар хонаи худам, дар телефони худам қатъи бародарам шудам. бародарҷонам зинда бошед. На тинҷ бад буд. Гап надорум. ҳамин дастгирӣ кунед 40 та дига вай монда, 34 та дига лайк. ҳар бега дар кор шава эфир сар метем. Агар шумо бихоҳед, шумо розӣ бошед. Ай худат зур буд. Акай коля. Синат Шарипов номардӣ мена просто. Намекунам Орзуҷон. ҳақорат гапи лиши назанен, иншалло ҳамаш 100% мешавад. брат худат ай куҷоӣ? Бача ай ҳисори шодмон 1000 бор мегӯям. балоно мошина дид. ҷигарош хун гирифт. мега ягон чӣ нашидум, мега намедонам. хай вай бояд акам хали гуфти худат ҷигарош хун рехт вақти балонои мошина дид. Зинда боши якай коля. ба пеш пранки худат грандиозный бад. ина бо бихоҳем бо пранк мекунем. любой зоти шарифа. Просто нависем кира.
Ака як моҳ шуд ай теҷа омадам патент накардам маблағ надоштам гузашт чӣ кунем инстаграм да шенар коля таҷик иншаллоҳ инстаграм паго дига яке кор намедура менависе я дастгирӣ дига монд ки ҳами 1976 не про гап надорум коля шмода гап нест барои балонои ҷигарожех бале коля бе документе ҷеравем проблема намешава рада иншаллоҳ ягон проблема намешава шояд депортон кунам просто ҳамеша намедонам оле мефаҳмем бо мегем бухоин аэропорт мерам ба хотири ҳами саволои шуморо додам просто ҳами саволотон да ҳами таги ҳами видео нависен вақте ман ҳами видеоро ози мекушам медурам мехонам далши мақсад комментария шерона я дастгирӣ дига 14 дона лайк дига мон ахириш 1000 шуд снад мошаллоҳ гап надорум брат фикри шахсӣ хитай мисол фикри шахсӣ ман ҳамея ки ман выигрыш кардам сната мақсад ман жёстки бад пранк кардам бо фикротон нанависен гапто надорум машаллоҳ ина хестам ба хотири шумо шуда ай 1000 гузаштем рафтем лайкотон да гап нест просто гап надорум шерона чё ты сидишь а мультик смотришь да иди сюда ко мне вот так 1000 шуд гапне дига намегем ҳами 1000 сухан кардам сухан мана шикасте гапто надорум шерона аллоҳ ай ҳамаи шумо розӣ бошад аллоҳ шоҳид ай ҳози як духтар кун аллоҳ шоҳид ай ҳози як духтар кун луч куна ҳавая 200,000 подписчик куна на самом деле халқи мо ҳами хела бародар ман уже хит кардам 100% омӯхтам мардуми худмона ки дар ҳақиқат чӣ хеле инсонам 50-60% ҳо 1000 бор гуфтем тоҳир и худ да дахл дора ту да чӣ фарқ дора бародарҷон ҳаққи кинчковиро дӯст медонӣ дорен занат ирисай зан ҳо занам ирисай правай расистки да таҷики мошина када мешава ё не акаҷон ман надорум правай расистки намедонам ман паспорт дорум права надорум накадам акая бачада баром шиштагия мега коригё хайпа кори ё хайпа кадом кор хай боша брат кадом кор просто ту да ҳами саволи ман ҷавоб да ки кадом кор хайпа ӯ омад реально балон ма реально лабаҳои ма шикаст лабаҳои мошин ман рафтам реально балонша бридам реально баъди читон дидем чӣ хеле хайп мешавад чӣ хеле бой сохта мешавад ман ҳамеша намефаҳмам класса биҷиқин сағиро сабр гап неста чё ты держишь а класса биҷиқин сағиро сабр зинда боши зинда лайки сделай лайки Руслан лайки делай вот так лайки делай Руслан суровый взгляд делай Руслан напугай дядю напугай салом алейк брат коля зинда боши ака зинда боши ака читари кунем як правай качки будем комида права дар Корея дар Чечня ёфтем наконец-то одаме ки РВП дора одаме ки вид на жительство дора одаме ки паспорт дора ёфтем барои права дар Чечня дар муддати
20 روز انشاءالله правотона мегирем. Кадоме ки агар интересна нависа номероша дар комментария. Эфир будро. Эфири хидмат мепартам, эфири ты медрум. Кори дига надорум. Нош. Хирги кору. Ол медрум раднам. Тавба кардам. Ҳамин мардуми хидматчи дар кор савол метенза. Савол метенза дуруст ё тоҷик бемаъни савол. Аки хай бародарҷон, ин халқи мо дар дуо рафтагӣ бидай, ман худам нафаҳмидам. Ман агар бисмиллоҳи раҳмони раҳим медонистам ки ин қадар одам кидат мешуда, ман ин корро сар намекардам. Дар таво тоба кардам худо, ман ҳеҷ боварим наомадист. Ҳар рӯз мара 200-300 одам занг мезанад. Ман телефонома кишта мондагим 4 та номер. Фақат ватсап кати. Ито успед намекунам 70-80 таш мемона смс-о мондаги айоли 70 таш. 70 каса ки ҷавоб додаги нестам, хафа нашавем. Дурусӣ. Лайкаҷон, ман лайкамо. Шаби хуш. Зинда бошӣ шери Аллоҳ, лайкамо набошӣ. Зинда бошӣ. Ҳамин хихои индис ки бинӣ дар ход фақат лайк дуро. Что ты хочешь, сынок? Аллоҳ шоҳида, ози як рихта кунам. Конечно, ин мардуми хидмат ҳамин хеле худованд ки ҷое бошанд, сарбаланд бошанд. 1100 шид, 5050. Ман гуфтам ки ҳамин 1000 шава ман дига намегум. Ҳамин қам сухан кардим, сухани мара нашикастанд. 1000 та лайк мона гуфтам, 1000 рам зиёд шуд, тамом ман дига намегум. Мона кадоми мемона, намона панош бахеду. Лайк амон да гуҷо монем лайк. Да гуҷо монем. Ҳам имина худат братам намоням қабулай. Да любой ҷо лайк мон братам. Я бори дига бихез 1100 кунеш. Чтобы дига одамо будура. 10 бор мехезам барои мухлисо, барои бародарон. Бо гуфтаистам ки агар бухоен видеои хали мошини баъд мекунем, типа короче дастройка кор мекунад, кидатси мекунад. Хали ман омӯхтам да ҳамин кора. Нахондаам актёр мешуда тобака навхуда одам мезуд. Ман ай актёра вазми шидаги музи. Актёри да нахонда актёр шавида гуҷора. Коля урашка шави хуш. Тоҳир зинда бошин. Қард качи братан. Кадом тоҳир бошин. Ругияка боши зинда бошин. Гапто надорум. Просто гапто надорум барои дастгиритон. Ассалому алайкум Коля, чхели изашта Беларус. Коля чхели гузашта Беларус. Брат, ман ба паспортум омада будам, ман через Беларуsia паспорти российский дорум брат. Ман спокойно омадам мақсад. 100 подписчик будрой ака боиме броя. 100,000 подписчик шавен иншааллоҳ. Боя фикр мекунем. Неким просто так ман қатъисунат бой намебурам. Просто так. Сурат хела мезана олда урони ман мешавам. Калон гап назанем, хафа нашавам. Эфирта бас накун, ҷавоб де саволи халқда. Ами коми ки мехоҳад ки ҷавобш дем, суперчат кати нависен, ина бибинед халис акаҷон, маён каром ключ темара силкаи каналта партохта гирам подписаться каром ки бошаи бахшиши зиёд брат ҷон нашнохтум каром неки ба хотири гапҳои хубат ма серавно қабул мекунем каром шота ҳам пеш шурӯъ омадаста рости гап телефон нав гирифтем ана шу добавит модератор ина добавит кад каром бро кати Синат Шарипов кубинан бойта на
дастгирии шумо кардан гире иншалло мебурем. Акай куле права кардан дар кор. Гуфтум кадоме ки паспорти российский дора, кадоме ки РВП дора, кадоме ки вид на жительство дора, мехоҳад права кардан комментарияда номерош кати нависам. Я бор худат хон амҷа чӣ навистаги акаҷон маюм каром комрон кадом комрони тага намешиносум табраҷон ака моро ба назар намегирӣ алимов чӣ хизмат абраҷон комрон хараев алло зодрӯз муборак айтака зинда бошӣ брат ака ҷавоб те ака зодрӯз муборак хушравм айтака зинда бошӣ хусравҷон ҳамаак зодрӯз муборак хушравм айтака гапит надорум зинда бошем дар германия ватсап кор накард сол ватсап бози дар ягон ҷо кор накардиста ҷаҳонда салому алайкум я дастгирӣ бародарҷону ҳами ай шумо фақат подписатся просто ҳами я минута кора медуроед ҳами канали ма подписатся мекунӣ видеои мара бинен ҳами 197 одам мемози 200 одам ҳами 200 нафар ҳами видео да бин лайк мондаги нести лайк ҳамон просто поделиться ки дига бародаро мебина лайк ҳами қачӣ мекуна ки то дига бародаро бибина тамом акаҷон гражданин тҷ боша права карда мешавад не братҷон не намешавад чӣ дар кора гапи дурӯғ акай комрон ҳаматон илтимос ҳар хел гап назанем дар куҷо монем лайка ҳами кадоме ки наметонем монда ман розиам ки намонем бародарҷон худо ғамам натӣ салом акаҷон паспорти чӣ мекунам не бародарҷон мекардем ай сабаби ки қатъи мардуми худмо қиндай бас кардем 12 одамда паспорт кардем дар ҳами 1 сол 12 одамда паспорт кардем рвп первпшо нагирифтем додем як касда корош камтар нето шуд ки як оила буд 4 кӯдак кати омада буданд ай бихчонам бисёр шуд мақсад масъалаи маблағ да химеша ҷанҷоле шудам баъд явай нафорид ма да ҳами хеле коро качуба ватсап кор намекуна сразу сабаб шабу ждат кайса сабабҳои техникӣ бародар мо да ҳами хеле гуфтанд мо надонем ҳами ха гуфтанд ки сабабҳои техникӣ бинобар сабабҳои техникӣ ватсап оли кор намекуна просто барои дастгиритон гаптон надорум шеру алло зинда бошен ҳар ки ҷое бошен саломат бошен поделиться аввал очират подписатсаро фаромӯш накунед коми подписатса накарда тамошо мекуна ӯ нахалявчик ӯ просто так видео медурад тамошо мекуна ина сар шуд бузур права чанд сумай мо права ман намекунам права силка напартоли права комиш чӣ нарушение мекуна ту дар иҷозатай ку медонӣ ку сразу заблокируд ку абду ака виза ҳуй кардан даркор барои виза боя бор дига мегум коме ки ақлиш намегира боя бор дига ягон сабаб надошта боши ягон чин визата ҳуй кардан ҳеҷ ки ҳақ надора визаитра ҳуй кунад коми мегам 100 сум да партома визата ҳуй мекунам я хеле мепартои нахоя армиян гӯя 100 сум парто тобака навахидо 100 сум партфтаиша мара занг мезанам мега акай армиян мега 100 сум парт мавач хеле оем ту пад амиқа беақли ба худо ма 100 рубл намепонам даи худо задаву 100 рубл
تو با 100,000 پرتفتی واتساپ چی بگم ای بچه ها سوپر چت کتی کسی نویسه امور هم میخونن تمام برام مانیتیل Зва когда наисто гир просто заблокирует каси нарушение мекна. Я говорю, кепкара бги ай сар муфиқи талаб. Эй бародар ма якним ҳазор одам дар эфир штабда нагирифта будам кепкара. Барои чӣ партофтам? Барои вез душӯй шидан 100,000 рашки партофтам. Ки گفته که بیا بعد پاتنتم کدام پاتنت توبه کدام خدا نه تاجیکستان دهم و میگه از وقت قطعی میگه و اول قطعی ما کار میکرد میگه زور بود میگه ما وای باور کردم چخیت وای باور میکنی توبه کدام خدا چخیل هم 100,000 داشته در تاجیکستان وای خورگار کتی سند میزنیم نه Алло. Айсна. Не мегум наметарс. Айсна чӣ метарсем тоба кардам худо. Не бозам не. Ай Аллоҳ метарсем. Айсна чӣ метарсем. Снад ранги ма як бандаи худо. Зинда бошӣ зинда Каромҷон бемеҳри охи занг назад дига зинда бошӣ додарам Каром кула шери нари шумоам шери наре зинда боша шерои Аллоҳ Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳамат подписатсия фаромӯш накунед бачаҳои оча просто ин видеои ма бояд хали видео ягон кас дили гурда намекуна партоя а бача мара дастгирӣ чист ма рӯз қирӯзи гудакома ҳами ютуб ёфтаистам ма ягон ҷои дига кор накардаистам ки мисол буром кор кунам айдими кори шумоям айдими ютуб шумо мара дастгирӣ кунем ки мақсад ма кори шуморо бикунам дастгирӣ ки накунем маҷбурам ам канала партом рава дига надорем амдири канал через адвокат мешава ё не через бовод намешава любой каскади намешава а бача мегум намешава сераҳоноя саволи метакам дам нерви бояд бизанада э мардум ҳушёр шавен ҳушёр ҳози даври ҳушёрияй асри 21 темболи мо дар куҷоем бача тука шумо ҳамин мегум намешава значит намешава ягон касда бовар накунед ҳамин масъалаи вест пест маҳкама вест додих ки дам гирватанда ягон ҷои чизе нест марам маҳкам буд вақти шуда рафта дам гирифта будам илтимос бародарҷон ҳама каса биё дастгирӣ кунед ҳамин акаҷона 100,000 подписчик шава подписчикош 100,000 шава гапат надорум нами зарипу раҳматчӯ гапат надорум просто ҳақиқата гуфтӣ илтимос бародарҷон ҳама каса биёед дастгирӣ кунед ҳамин акаҷона 100,000 шава подписчикош уличный план гапат надорум шери Аллоҳ тудам ҳамин уличный пранка дастгирӣ кунед дастгирӣ кунед уличный пранка пранк мекунем агар шумо розӣ бошед комментарияда нависед касе боша ма ина намешиносим шавол меқапем пранк мекунем жёстки бад илтимос бародаро ҳама каса бародарҷона дастгирӣ лайка чихемонем лайка намоне намешавад дига гапто надорум ҳамин 1000 гуфтум уже 1127 лайк шуда фақат шумо ҳамин подписатсияро фаромӯш накунед инстаграм кати ватсап юа инстаграм ватсап фейсбук кор накаистай
хай ҳозираш да имо кати ҷавоб метиҳем бародарҷону коми ма дар корум имо да хай нависен ана баъд вай мекунем вақте ки ватсап ҳуй шуд имо ягон кас да ҷавоб наметиҳем сраза мегӯм барои лайкҳои мондагитон боз ҳам як бор дигар раҳмат барои дастгиритон боз як бор дигар раҳмат сообщение дигароро хон фетсайду лайка чихемонем ҳамин коми наметонен мондан намонен ма розиам коми метонен жалка набоша монем бародаро дастгирӣ кунен як рӯз дастгирӣ мебинем иншаалло ма худо ба шукр дастгирӣ мекунам любой бародарое ки тоҷикай любой бародарора аввалаш худованд ҳамин дасту меомадагиша дастгирӣ мекунем ака як гапи серьёзный гап зан гапи серьёзный и гапои ма чи несерьёзный бу барои тура девнаи чи ту ба худо азам братан азам амирбеком а бача чӣ гум серьёзный кӯла брат як проблема ҳаст худованд мушкилита осон гардона проблемата чӣ проблема бошад ай шавем ака лайк мондем ака лайк мондем зинда бошӣ барои лайкмонӣ худат зури гап нест салом ака кӯля салом алайкум бародарҷон зинда бошед бародаро салом ягон чи дастгирӣ накардем акбар чӣ дастгирӣ накардам ина бо як бор мардак бошикани навис чӣ гуфтӣ ки дастгирӣ накардем айдастмо наомад ма ягон тоба кардам худо ма ягон чӣ нестам ки ҳамин любой кора ма буд кардам ма ягон ҷода нагуфтам ки ҷавоб бишкати любой кора буд мекунем ягон коре мешава ки як тадуташ буд намешава шумо мара правильно фаҳмед оҷиев як камтар серьёзный шавад як чӣ ба ватсап кор накардам коля чо кардем чо кунам какола эфир дрон лангари сафару барои чӣ эфири дига каздарум брат худат як бор фикр ки дар эфири худам тоба кардам худо дар таво зиқ мекунеда я хеле дар эфири худам шудам чида эфири вай будурум ҳамин бой кай мешава какола хай худованд нигаҳбониш бошад тема мекунам ониш беиста брат чӣ кориш кунем илтимос бародаро ҳама каса биё дастгирӣ як дастгирӣ дига мондагия бародарҷона ҳамин 100 000 кунем хая бо як фикрша мекунем иншалло 100 000 подписчикам фикр мекунем у қайдигашам намонда ҳамин қад дастгирӣ кардем гапто надо то нашинохти мара коля фет саиду фет саиду не ки брат ҷон дако законатад одам дар кор нест туба хенах дар кор гудакои мара нигоҳ кунӣ агар се бачама нигоҳ мекунӣ ба хатиҷи ке рафтак некин бой айба барои чӣ айб боша намефаҳмам хай мада айб нест барои чӣ ки ма дар тоҷик хидмат визит надодам ман байрақи хидмат кати мебурам вай ба байрақи хидмат мевай ба ягон байрақи дига мебурам макгрегор вайса над макгрегор коля братишка ба пеш бошӣ мешканем иншалло чӣ ба ватсап кор намекунам сабабҳои техникӣ коля вай иншалло тоҳиров иншалло коля ба хат Тоҷикистон рафта
تو کی کدوم بخرم میگی دیوونه چین بخدو نمیدونم ای خالی بخد یاد دنیا بخش اینو دورم 500 تا ما افیر درو افیر ما می درو ما زیاده هم صبر که ابد زنده باشین همه کسا بدون این افیری سند لایک پیسات کامنتاری خوبا نویسین نشد همی پرانک نویسین پرانک سند ضرور بود یا پرانکی ما حتما همی را نویسین پنوی حمد بخدا الله مهربون نگهبانتون زنده و سلامت سربلند باشین به خاطر سند شده اما ما با افیر ما شومینا دستگیریتون هر یه لایکی موندین خداوند خوری دنیا را نبینین کامی که مرا حرمت کرد گپ ما گرفت خداوند سربلند زنده و سلامت باشین پرانک خودت زور بود ای گپ نه زنده باش کنه زنده باشین عیب نیست برو یکم راونده نکاوتش میکنی اکای کلا الله ایرا میدونم یکی انشالله دیم راونده ما گفتگیم یا راونده غمتیم شد دیم راونده سلام علیکم کلا منوچه جمعه و علیکم السلام یک بار دیگه برای هر یک برادر که در اومد سلام برای لایک های موندگیتون عدل حضور آمد برای افیر کن از میدونیم سلام علیکم بچه های خیبچوک منوچه زنده باشی منوچه جون الله نگهبانت برادر قیبچوق زنده باشی فرانک خودت زوری بد به چی گپای اونجا جوشی سنت خود چخ کرد محمدی تنها گپ نیست این هم به خاطر خودم چخ میکنم مگر اینکه همین 2 ساعت افیر سرتیم دارم تو افیر دیگه را اکای کوله گپ نیست اکای کوله دو افیر دعوت دوران شما را گپ نیست اینا برادر جانو بخشش خواهی توی شبم اونو پدادید نکنم شکم آب کنم پدادید نکنم انشالله پدادید نمیکنیم خیلی بوی ایره الله تو که میدونه ایره هیچ که نمیدونه الله نگهبانی همه گپ تو ندارم افیری سنت بدارم چی گپ های همه مرا اجده دوره بینی وید افیری سنت های برگر کنیم در اوجه یکم کس جمع نمیشم اگه یه بر بداریم که بیست اکای کوله سلام علیکم اینامی بچه های هیسور چشنه زنده باشین برادرای هیسور در چشنه گنده دوستان میدارم بخدا گنده حرمتون میکنم الله نگهبانتون باشه سخت مرا حرمت احترام کرده بودین در چشنه بچه های هیسور پروست گپ تو ندارم چوتکا چخ دوری اکا زنده باش شیری الله علی اکا کورا حال نکردی بچه کدام کورا واتساپ هم دا بنویس پگا ایموم دا نی واتساپ کومیک پگا واتساپ کور کرد واتساپ دا بنویسین کیو کامنتاری دا بنویسین کدام کورا کوری کومی بود نشد او باید خفه نشود نیسته یخی همه ریز داد میکنی بزور میشه اجدتا الله نگهبانتون خفه نشین یا بار بدونیم اکا اونجا بینی و دعوت که ایستن چند بار شد بیو اکا بعد نگو همی قودم هم اکا کن افیس نداریم تمام زنده باشین همه کسا الله نگهبانتون